границаи Қазоқистон ва Ӯзбекистон барои манъ шудем дар ҳамҷа. Агар илоҷаш бошад дар ҳукумати мо хабар кунед, и чорабиниак бинанд ки вообще ҳоли мо беҳад безеб шудаги дар инҷа. Мо пайсаи дар инҷа зисти зиндагӣ надорем ва кӯдако зано ина бинен мардума бинен мардума дар инҷа ҳамаи ҳамин тоҷика мошини тоҷик. Марҳамат, агар илоҷаш бошад ёрдам кунед, моро ҳамҷа ба син Тоҷикистон ҳуй кунед раҳро. Барои ҳамин ай ҳукуматдорои Тоҷикистон хоҳиш мекунем ки ҳамин чораро бинанд. Беҳад вазъияти мардуми тоҷик дар граница безеб. Кӯдако бисёр мана ин мошин дам бисёр кӯдако Tamam, şöyle bir bol kedi. барои ҳамин биродарон як чора бинен, ҳукумати моро хабардор кунед, аз ҳоли мо бахабар шаванд. Дар границаи Қазоқистон ва Ӯзбекистон мо рус мондагем. Мо дар ягон ҷо қабул намекунанд, на Россия, на Қирғиз, на Ӯзбек, ягон ҷо мо дар ҳамин мобайн мондагем. Аз ҳукуматдорои Тоҷикистон хоҳиш мекунем ки ҳамин ҳолатро бинанд.